ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотв хуш омадед мегӯям. Шаровинар, имрӯз 16 июли соли 2024 мо навор кардем барои шумо. Рости гап, навормон беҳад навори қизиқ мегзарад. Нагзарем бародари азиз, имрӯз хона гирифтагем аз шаҳри Кулоба, аз шаҳри Ёбон ва аз шаҳри Ҳисор. Хулас хонаомон ва ҳам заминмон хубам бародари азиз. ҳамчунин бисёртар дар комментария илтимос кардам бародари ғариб. Як дона лайки бисма база бародари азиз, дар канал подписатсия ка ва аз навори имрӯзаам бо хабар бишавед. Навормон хуб мегзарад, иншоалло ки бо раҳматмонам мегем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат, занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, бор ба бисморо ба Тоҷикистон ҳаракат мекунад. Касоне ки бор дорен, марҳамат тезтар роҳӣ кунен, успед када акамон ҳаракат ба Тоҷикистон калеста бисонад. Рақамҳои WhatsApp-и ки мондагиам, рақамҳои WhatsApp-и шаҳриёрай дар тамоми шаҳрҳои Россия студентский билет мекунам. Ана зан мард синну сол умуман фарқ надора. Одами боваринокай марҳамат кунен, бинависен дар инак ба эълони якумон мегзарем бародари азиз. Мехонам хушро гӯш кунед. хона фурӯшӣ дар ноҳияи Ёбон дар деҳаи Чили. нархи хонаро рақамон мега 170 000 сомонӣ, 6 сотиқаи духонагай калоне бардаро бо арзон мешавад. рақамаш охирш 9797. WhatsApp-ам ҳаст, ҳамдастӣ метавонед ки шумо занг занед, муроҷиат кунед бародари азиз. мактаб наздика мега временка замин забор дора, дарвоза ҳамаш как надай, ов свет 24 соатай. бо конкретни мақсад чахчах мекунем мега. ина марҳамат, иҷода мо навор шона мондем бародари азиз. ина хитон метавонед ки наворша бибинед. дарвозашам соз будааст, бад нест. лекин меша медрой нахи чи бо 5 тонага чӣ дора бародари азиз? об барои мақсад дар хӯрайда. ина лозим мекушояш бибин. дар хонаи калон мегафонад. мега агар муомилаи хуб кунанд, мақсад чи мебелушам мемонам мерам, мақсад ягон сум 10 метри ки муомилаи хуб мекунем. инам бихел хона де хонаи калоне бародари азиз. бихел мебурой усушта анҷимхона, ҳизмхона ҳамаш ҳаста ҳуҷҷатхона мебелош инҷа. хонаи хубе бародаро. агар ки мақбултон боша, метавонед ки занг бизанед ҳатман аз номи канали Автотв бародаро. тозак хашро бад нест вроде. заминам курам будааст. ина шлангаш иҷода об рафтаги. ба эълони диюмон мегзарем дӯстон азиз. навор эълони диюмон хонаи фурӯшӣ бародаро дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Боғистон. 7 сотиқ замин дорад. акамон детажа мега 6 комната дорад. нархша бародармон мега 230 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб ҳам дорад. рақамаш охирш 2722. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. шумо метавонед ки занг занед, муроҷиат кунед бародари азиз. мақсад агар ки мақбултон боша. комнатаош мега 4x4 комнатаош беморхона, беруншта масҷид, 5 метр дуртарак мактабам, ҳамин хел об свет ҳамаш 100%. ина марҳамат ҳамаш ҳаст. агар ки мақбултон бошанд дӯстон, ина хитон дидестен. 7 сотиқа замин аст, де этажа, 6 комната. комнатаош 4x4 аст.
марҳамат инҷода бо камтар дига сохтмон рафтаса, яъне ки хона пара неста бардоро. Пара нест ки бидрои чиз чората бигири биёй зиндаги кунӣ. Боз камтарак ремонтталаб аст хона. ба эълони сеюмон мегзарем дӯстони азиз. эълони сеюмон хонаи фурӯшии шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Навканд, 6 сотиқ сеххонагай, нархш 110 000 сомон мега, обсвет ҳаст, бо арзон мешавад. рақамш охир 6190 метавонед ки шумо занг занед. Дута подвали 5 метра дора, мешавад ки хонаам кунӣ ура мега. се дар хона ду коридор состоянии стяжкаи таи хонаро кардаги, мақсад стяжка қати шкатур даруни хона ҳамаш кардагист мега. наздики мактаб то бозори калон 3 сомона раҳай бардоро. инҷо навош. ина инам хел навор карда рой кардам ода бардоро. мақсад ки мо пешкаши шумо кардем. хонам хел ҳолат хел састаин бардоро азиз. ина агар махфултон бошанд дӯстон, бисёртар хонаҳоро аз ғарибӣ занг мезананд, меяд ки ака ягон хонаи арзон нест, ака ягон замини арзон нест. заминам мондагием бардоро азиз. заминам ҳаст. дар охири видео мақсад шумо метавонед ки тамошо кунед, бо қизиқ мегзара. ина марҳамат бибинед. хел мерава. боз якамтар дига санг доштааст, мақсад ягонҷода бо битон мерезӣ. гирдаванаш ба ду тарафаш ба фикрам чие гирифтагие забор. ҳолати хона инамин. састаини хона ҳамин бардорам. аз Кӯлоб боша одамо, мақсад аз тарафи Кӯлоб тамошо киста бошен, Навкана хитон медонем бардоро. Навкан шинаги бошен агар тарафи Фирдавси син мактаби чанд буд дӯст? Мактаби Чилага яки ам тарафо рафтагием кам да, хеле чанд қабат нарафтаем аз ам тарафо. инам хеле ҳолат бардоро азиз. хисла камера кардан мода равон кардан бардоро. ама як дона лайки бесма, агар ки жалка набоша, аз шумо эҳтиромона хоҳиш як дона лайки бесма бизанем, агар ки жалка набоша дӯстон. гирдванаи хонара камон тов хӯрдагда камераш кард бардоро. ина желанитона бибинед, метавонед ки зангш бизанед. инак ба эълони чороми имрӯзамон мегзарем дӯстон. подписчикои муҳтарам, эълони чорумон беҳад эълони хуба мехонам, хоҳишро гӯш кунед. ака хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ, ҷамоати худоёр, 8 сотиқ замин 4 комната, нархша акамон мега 165 000 сомонӣ. восеъ дур нест, мақсад ҷои ободай. рақамаш охирш 4345, ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. шумо метавонед ки занг бизанед. хона фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ, ҷамоати худоёр Раҷабов, деҳоти Осмонбика. маълумоти бештар шаъи акаон мега, мақсад бо тариқи телефонӣ боз суҳбат мекунем. хона яъне ки фул нест, яъне ки покиза тайёр кардагӣ нестай, боз ремонтталабам ҳаст. мақсад 8 сотиқа замин 4 комната. инҷода даршам ҳаст, ича замини кушодшай 8 соти хеле калона бардоро. ба эълони панҷумон мегзарем шербачаҳо, бардорои ғариб. ҳамчунин эълони панҷумон беҳад эълони хубай. анак ира хушрӯ агар гӯш кунӣ хубай. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, 5 сотиқ замин 3 комнатага 140 000 сомонӣ мега.
рақамаш охириш 1315 ҳам ватсап ҳам дастӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Гулбоғ. хона аз 3 хона баъни 1 кухня иборат аст. баъни 1 кухня ҳоҷатхона ҳамаш ҳамон дар хушрок ҳаст бардаро. мақсад метавонед ки чизи чораро ҷамъ кунед, қатъи гулаки санг омада зиндагӣ карда ҳам мешавад бардор. ина марҳамат ниё кунед, комнатаҳошам хушрок, ягон нақс надорад. гуфтам одам тоза хона. агар ки маъқултон боша дар шаҳри Кулоб 5 сотиқ 3 комнатага 140,000 сомонӣ 987 66 1315 рақам охираш. марҳамат занг бизанед. ба эълони 6 мегзарем дӯстон. эълони 6 хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулобай, маҳаллаи Заринкӯҳ. 3 комнатага 3 сотиқ замин. нархша 180,000 сомон мегирад. ана ки ниё кунед, иша мехонам хуш гӯш кунед. рақамаш охираш 3516 ҳам ватсап дора ҳам дастӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Заринкӯҳ. хона дорои 3 сотиқ замин ва аз 3 ҳуҷра иборат мебошад. 2 ҳуҷраш ремонти замонавӣ ва яктаи дигараш ремонти миёна. кухня, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ва дигар ва як бочкаи 5 тоннагам ҳаст ки дар инҷа бардоро. мақсад барои зиндагӣ дар корехтон медонем. мақсад касе ки хонахар бошад бародаро, касе ки мақсад дар ҳақиқат агар барои харидан боша, метавонед ки шумо занг бизанед. ҳавлишам хушрок стяжка дорад. ина марҳамат бибинед дӯстон. 180,000 сомон мегирад. эълони 7 мегзарем дӯстон. ана боз як замини фурӯшии назди ҳавлигӣ. ана ҳамин замин бояд дарҳол савдо карда шавад. пешакӣ мегӯем ки дар боло мардум ин тараф ҳама зиндагӣ дорад. боло 150 метр масҷид, мактаб ва медпункт ҳастад. дар поён бошад канали Калон, баъдан боз дар поёнаш як дарёи Калон. ҳамсояҳо об доранд, ҳама тавассути шланг кашидагиянд. касе ки участкаро мегирад, худш бо далши мекашад, дар зиндагӣ мекунад. участка ҳамвор тайёр, хоб барои 3 хона бетон рехтагӣ, каледор бетон рехтагӣ, ҳамвори хушрӯ, хок дохил ба ҳамин участка мешавад. ин тараф забор как гирифтагӣ тайёр, у тарафшон тайёрай. ай у пара як тайга камтар бетон барои забор рехтагӣ тайёр дӯстон азиз. ана ҳамин участка нархш бошад 70,000 сомонӣ. боз савдои хубам дорам. лайкҳоро мезанед, дар канали ютуби Савдо ТВ дар омада подписатсия мекунем. ана ҳамин замина дарҳол мехарем дӯстон. хушҳол ҳастам ки моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед. у тараф забор. боқӣ дар амони худо. худованд мададгори шумо дӯстон. инак ба эълони 8 имрӯзаон мегзарем дӯстон. эълони 8 беҳад эълони хубе. ака нигоҳ кунед дӯстон. замини холияи дар ноҳияи Данғара, деҳоти Чаманоро. чӣ хел деҳаи хуб даст, номаш Чаманоро. замин аз 10 сотиқ иборат буда. замини холияи 10 сотиқа бардаро 45,000 сомон мегирад. ҳамон нархша. рақамаш охираш 9650. боз нормали муомила дорад. метавонед ки шумо занг бизанед ин инсонда аз номи канали мо ҳай бардаро. рақамаш охираш 9650. дастишай 005 88 75 99 ҳам ватсап аст, ҳам дастӣ. ина марҳамат бардаро ниё кунед, мехоҳам давом шавад. замин дар ноҳияи Данғара, деҳоти Чаманоро 10 сотиқ, гирдаш забор, семимлоқате, об, свет, медпункт, мактаб ҳамаш ҳаста. мақсад ҳамон тарафдае 45,000 мегирад. ҳамон боз муомила дорад. ина марҳамат, агар маъқултон боша аз номи канали Авто ТВ ҳатман занг бизанед. бардори азиз, подписчикони муҳтарам ва касе ки дар канали мо нав омаден, агар ҳамин видеои мо дар шумо маъқул омада боша, дар комментария Авто ТВ ба пеш бинависонед ва як дона лайки бисма ваҷиқен бардор азиз. хубӣ ҳама вақт хубай. дар канал обуна шавед. фаромӯш накунед лайк ва подписатсияро дӯстон. касе ки мошини хона замин дорад барои реклама, метавонед ки мо дар муроҷиат кунед. ҳам ватсап, ҳам дастӣ аст. рақамҳои 37 ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будем дӯстони азиз. то наворҳои оянда худованд ёр ва мададгоратон бошад.